салом дӯстон, намоиши навбатии шабакаст манзури шумо аз Азия Плюс соли 2020 ба анҷом расида истодааст ва ҳамагон кӯшиш мекунанд тамоми корҳову нақшаҳои худро ба сомон расонанд. Инро ҳамарӯза дар интернет дидан мумкин аст. Ин ҳафта хабарҳо хеле зиёд буданд. Мо ҷолибтаринҳоро ҷамъоварӣ намудем. Инак имрӯз дар барнома Ҷонибек Муродов дубора падар шуд. Шон МС саҳнаро тарк мекунад. Ӯ мехоҳад зиёрати ҳаҷ кунад ва ҳоҷӣ шавад. 6 видео дар як ҳафта маҳсули кори фаъоли таҷикшоу. Аввалин киноклип дар Тоҷикистон. Дар он киҳо нақш бозиданд? Мавзуна Чориева бадрашк будааст. Нисбати кӣ ва чаро? Ин ва дигар хабарҳо дар барнома. Ҷонибек Муродов соҳиби духтарча шуд. Аз ин ӯ дар саҳифаҳои иҷтимоии худ хабар дод. Аксу видеоҳое, ки Ҷонибек гузоштааст, аз он дарак медиҳанд, ки ба дунё омадани фарзандашро бесаброна интизор буд. Мехостам миннатдории худро баён кунам барои ҳар як табрикоти шумо аз тамоми гӯшаю канори дунё. Ҳазорҳо смсу ҳазорҳо зангҳо барои фарзанддор шуданам, барои духтарчадор шуданам қадар табрикот гирифтам. Ман аз замин то осмон миннатдор аз ҳар яки шумо. Ба таваллудхона ӯ бо ҳамроҳии наздиконаш рафта буд. Барои пешвози аъзои нави оила сароянда мошину хонаашро ороиши самимие додааст. бо гузоштани аксе сароянда Зулайхо Маҳмадшоева навиштааст: барои Зулайхо Муродовна тӯҳфа интихоб карда истодаем. хонум на барои худ, барои духтарчаи Ҷонибек тӯҳфа гирифтааст. Тифлакро Зулайхо ном гузоштанд. шояд сабабаш дар дӯстӣ ва эҳтиром нисбати Зулайхо бошад. Сароянда Манижа пазмуни саҳна ва мухлисони худ гардидааст. Ба гуфтаи сароянда, ӯ имсол дар толори азими пур аз мошинҳо баромад карда буд, вале ташнагии саҳна то ҳол нашикастааст. Самое любимое — это когда приходишь в зал, и там массовка, человек 5, и они сидят с таким лицом, они не знают, кто ты, будто для них это пытка. 6 навор дар як ҳафта чунин буд натиҷаи фаъолияти самараноки гурӯҳи эҷодии Таҷик Шоу. ҳафтаи гузашта онҳо бисёр фаъол буданд. гурӯҳи ҳаҷвии Таҷик Шоу бисёр вайн, скетч ва роликҳои иҷтимоӣ сабт мекунанд ва дар муддати начандон зиёд саҳифаашон 26 000 ҳаводоронро пайдо намуд. Spora har du två dodimi? Ashut gab ne? Mondishdimi? Bador nabosha. Ne. 2 minut. 5 minut digar. репсаро Шон МС тарки саҳна намуда ҳоҷӣ мешавад. дар бораи ин Шаҳбоз Шарифови 29-сола дар саҳифаи инстаграми худ эълон намудааст: рости гап ба ҳаҷ рафта нияти ҳоҷӣ шуданро дорам. ба ҳамин хотир шуруъ аз соли 2021 дигар репсароӣ намекунам ва имсол охирин сол дар рӯи саҳна буданам аст, мегӯяд Овозхон. ин мухлисони репсароро ғамгин намуд. саволҳо аз ҷониби онҳо зиёд буданд. баъди реп рафтан магазин чӣ мешам? Магазин нияти мекардан дорам савдо шука баъд биёнам бисошам сторис мекунам биёним наро. Шон МС аллакай 12 сол мешавад, ки фаъолият дорад. новобаста аз он ки аҳли хонаводааш зид ҳастанд, репсароиро идома медиҳад. пас аз зиёрат омадану тарки саҳна кардан, ӯ мехоҳад фурӯшанда шавад. ман хеле бадрашк ҳастам, иброз медорад варзишгари-шинохта Мавзуна Чориева. дар суҳбати самимие бо Орзу Исоев дар барномаи Ногуфтаҳо Мавзуна бисёр ҷузъҳои ҳаёташро рӯшан кард. ӯ мегӯяд нисбати хоҳаронаш бисёр сахтгир буд ва онҳо низ нисбати ӯ эҳтиром доштанду аз гапи Мавзуна намебаромаданд. мо кулоб аст, худатон медонед, дар оҷо калоншидам бояд обрӯи зан дар мадди аввал бошад. Мавзуна ҳамчунин иброз намуд, ки дар оилаи камбағал ба дунё омадааст ва сатҳи зиндагиашон миёна буд. даврае низ будааст, ки духтарак дар бозори Кулоб нону борхалта мефурӯхтааст. мо дар оилаи камбағал ба дунё омадем, мо бой набудем. ман ин чизро пеша ки мегам, сатҳи зиндагӣ дар миёна буд. дар рафти суҳбат варзишгар аз дигар паҳлӯҳои ҳаёташ низ қисса кард.
футболбозон низ ниҳол мешинонанд. Федератсияи футболи Тоҷикистон аксияи душанберо ба шаҳри сабз табдил медиҳемро дастгирӣ намуд. дарахтону ниҳолҳоро бозингарони мунтахаби наврасон ва мунтахаби ҷавонон шинонданд. Ҳамчунин дар аксия доварону нозирон ва дигар кормандони федератсия иштирок карданд. онҳо теъдоди зиёди ниҳолҳои ороишӣ ва ҳамешасабзро шинонида, як қатор корҳои дигари ободониро низ ба анҷом расониданд. моҳи декабр барои сарояндагони тоҷик бобарор мебошад. дар фарҷоми соли 2020 клипҳои худро репсаро Барон, сарояндагон Ҷаҳонгир Зарипов ва Гуласа Пулотова ва Мубориз Усмонов пешниҳод намуданд. клипи Зарипов ва Пулотова ба суруди Гулдухтари Зарафшонӣ наворбардорӣ шудааст. дуэти мазкур, мегӯянд муаллифон, маҳз бо хоҳишу дархости зиёди мухлисони Зарафшонӣ доир шуд. گلدختری زرفشونی آستینت همه جونی گلدختری زرفشونیه آستینت همه جونی клипи нави Барон ном дорад «Ду соҳил» ва дар бораи ишқу муҳаббати ду ҷавон мебошад. Mavıtıdı soylem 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 ay orzumundu Mavıtıdı soylem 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 kadanı jodu клипи Мубориз Усмонов мерави беҳтарин ҳунармандони тоҷикро ҷамъ овардааст. ба гуфтаи муаллифон, ин аввалин киноклип дар Тоҷикистон аст. ин гуна жанр бори аввал сабт шудааст. дар нақшҳо бозиданд Убайдулло Раҷабов, Сайрам Исоева, Қурбони Собир, Сулаймон Сафаров, Нодира Мазитова. саҳнаҳо дар шаҳрҳои Душанбеву Хуҷанд сабт гардиданд. сароянда Зафар Абдуалимов низ суруди наверо пешниҳоди мухлисон кард, ки бо шогирдони наврасаш сароидааст. бо ин суруд онҳо дар озмуни байналмилалӣ ва вейс голас ё худ бо садои баланд иштирок карданд. мешунавем. дар озмуни байналмилалӣ ки дар Москав мегузарад, сарояндагони наврас аз 10 давлати пасошуравӣ иштирок мекунанд. ҷамъбасти он шаби соли нав дар телевизиони Мир доир мегардад. тамошо мекунем ва ба ҳамватанон мухлисӣ менамоем. ба Мадина Ақназарова зиёд саҳнаи сиркӣ маъқул шуда истодааст. сароянда 2 моҳ аст ки барои иштирок кардан дар барномаи сиркии махсусе тамрин мекунад ва ин навбат ӯ дар Инстаграм видеое аз раванди тамринаш гузоштааст. ситора гуфтааст, фаъолияти акробатӣ барояш хеле мушкил менамояд, лекин рӯз аз рӯз ба ӯ ин фаъолият хеле зиёд махбул шуда истодааст. бояд қайд кард, ки дар барномаи сиркӣ чандин ситораҳо иштирок хоҳанд кард. дӯстони азиз, ин буданд ҳама он хабарҳое ки мо тӯли ин ҳафта ҷамъоварӣ намуда манзури шумо гардондем. хайр, то боздид.